Tajikistan, Hafiz Asam G'afurov. Hafiz Alam Kamas салому алейкум мухлисони ММА ба канали мо хуш омадед. имрӯз тозатарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА пешкашатон менамоем. шумо бошед моро бо лайки худ дастгирӣ намоед. спонсори видеои имрӯзаи мо телеграм-канали Шермардоншоп мебошад, ки беҳтарин либосҳои босифатро ба шумо пешниҳод мекунад. сифати олӣ ва аз матоъҳои қиматбаҳо бо нархи дастрас. дастсавка ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон аст. барои фармоиш ба ватсапи дар рӯи экран буда нависед ва ё барои тамошои дигар намуди либосҳо силкаи телеграм-канал дар комментария ҳаст. дар омада тамошо кунед, чун ҳама рӯза борҳои нав гузошта мешаванд. то мусобиқаи S170 рӯзҳои ба шумор монд ва дар ин мусобиқа варзишгари тоҷик Азам Ғафуров мебоист бо варзишгари доғистонӣ Курбан Гаджиев муҳориба намояд. аммо бо сабабҳои бад шудани ҳолати саломатии Курбан ба варзишгари тоҷик ҳарифи нав Алан Гомеши брезилиягиро пешниҳод карданд, ки дарҳол ба ин мубориза Азам Ғафуров розигӣ дод, то шонси рӯйпӯш намудани мағлубияташро дар мусобиқаи S131 аз даст надиҳад. ёдрас мешавем, ки 2 сол пеш Азам Ғафуров бо Алан Гомеш дар мусобиқаи S131 вохӯрда буданд, ки Алан бо усули нокаут варзишгари тоҷикро шикаст дода буд. ҳоло маълумот дар бораи ҳарду варзишгар бароятон пешниҳод мекунем. Азам Ғафуров варзишгари тоҷик намояндаи тими Баёнов, ӯ 30 сол дошта, қадаш 1 м 62 см аст ва вазнаш бошад 52 кг аст ва дар вазни нимсабук баромад мекунад. дар карьераи худ Азам 15 ғолибият ва 3 бохт дорад. карьераи профессионалии худро Азам соли 2015 оғоз карда бо варзишгари озарбойҷонӣ Атлаб Алвердиев баромад кардааст, ки ӯро шикаст дода. ҳамин тавр Азам то соли 2018 бо ҳарифони пуртаҷриба ва дар лигаҳои гуногун баромад карда дар ҳама мусобиқаҳо дастболо шудааст. Азам соли 2019 ба лигаи Эсия шартнома баста, ҳамон сол моҳи сентябр бо Юнус Евл баромад кард, ки бо тасмими доварон шикаст хӯрд. пас аз 1 сол ӯ бо Мансур Хатуев вохӯрд, ки бо тасмими доварон дастболо шуд. соли 2021 бахт ба Азам Ғафуров нахандида аз ҷониби Чарлз Энрике бо тасмими доварон ва аз ҷониби Алан Гомеш бо нокаути техникӣ шикаст хӯрд. аз соли 2022 то соли 2023 Азам бо варзишгарони ба монанди Хаҷа Акбар Ташхоҷаев, Азамат Пушуков ва Артян Асартян вохӯрда дар 3 муҳориба дастболо шуд. яке аз муҳорибае ки бисёр тамошобоб ва хотирмон буд, ин баромад бо Вартан Асартян буд, ки бисёр як ҷанги олӣ ва ҷаззоб бо манфиати Азам шуд. Азам Ғафуров пас аз шикаст додани Асартян имкони роҳат ба Гран-при лига пайдо кард. акнун дар сурати ғолиб шудан бар зидди Алан варзишгари мо Азам дар финали Гран-при бо Азамат Пушуков, ки ӯро дар мусобиқаи S150 бо нокаути техникӣ шикаст дода буд, вомехӯрад. Алан Гомеш намояндаи Брезилия буда 29 сол дорад. қадаш 1,67 см ва вазнаш бошад 58 кг ташкил медиҳад. Алан Гомеш дар вазни нимсабук баромад карда дар карьераи касбии худ 15 ғолибият ва 5 бохт дорад. Алан Гомеш карьераи худро аз Азам Ғафуров дида барвақттар оғоз кардааст. ӯ аввалин маротиба соли 2012 бар зидди Юрий Рафаэл баромад карда ӯро шикаст дода. пас аз он худи ҳамон сол бо 3 муҳорибаи дигар гузаронидааст, ки муваффақ шудааст. Алан аз соли 2019 бо Эсия шартнома бастааст ва аз ҳамон сол то ин ҷониб дар ҳамин лига баромад мекунад. ӯ дар ин лига аз ҷониби Имран Бакуев, Арен Акоплян, Гога Шаматова ва Аскар Аскаров шикаст хӯрда ва бар зидди Руслан, Азам Ғафуров ва Ленар Сулаймонов дастболо шудааст. охирон муҳорибаи худро Алан дар мусобиқаи S166 бар зидди Аскар Аскаров гузаронид, ки бо тасмими доварон мағлуб шуд. дар даври порфиналии Гран-при баромад карданаш бошад, ин осеб дидани варзишгари доғистонӣ Курбан Гаджиев мебошад. хулоса аз рӯи статистикаи ҳардуи варзишгарон мо дида баромадем, ки қариб ҳарду варзишгар таҷрибаи ҷангии якхела доранд. ҳарду варзишгар дар стойка хуб баромад мекунанд ва дар замин бошад варзишгари мо Азам имконияти зиёд барои шикаст додани ҳариф дорад. Алан 8 ғолибияти худро тариқи нокаути техникӣ ба даст овардааст. Азам бошад 5 ғолибияти худро тариқи нокаути техникӣ ба даст овардааст. бояд гуфт, ки ҳарду варзишгар бисёр ҷиддӣ, пуртаҷриба ва қавӣ мебошанд.
имкониятҳо барои ҳарду варзишгар баробар аст. аз ин рӯ мо дар интизори он ҳастем ки яке аз варзишгарон бо усули нокаут ҳарифро шикаст медиҳад ва ин муҳориба то ба тасмими доварон нахоҳад расид. ин танҳо фикри шахсии мо аст ва албатта умедворем ки дар ин мусобиқа Аъзам Ғафуров дастболо шуда рохат ба даври финал мегирад ва танҳо ӯро мухлисӣ хоҳем кард. Аъзам ба пеш. дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо аз ҷаҳони ММА. то видеоҳои баъдӣ хайр.